27 апрел дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Таҷикистон муҳтарам Эмомали Рахмон роҳбарони ҳайатҳои ҷаласаи шӯрои вазирони мудофиаи давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, вазирони мудофиаи ҷумҳуриҳои Беларусь, Қазоқистон, Қирғизистон, Федератсияи Россия, ҷумҳурии Таҷикистон, дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ҳамчунин намояндагони комилҳуқуқи ҷумҳурии Арманистон дар назди созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъиро ба ҳузур пазируфтанд. Ҷаласаи имрӯзаи шӯрои вазирони мудофиа нахустин чорабиниест ки дар давраи раисати кунунии Таҷикистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар қаламрави Таҷикистон баргузор мегардад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Рахмон ин тадбирро ҳамчун яке аз марҳилаҳои муҳими омодагӣ ба иҷлосияи навбатии шӯрои амнияти дастаҷамъӣ созмон арзёбӣ карданд. Таҳия ва тасдиқи заминаи меъёрӣ ташкили нерӯҳои дастаҷамъӣ, гурӯҳҳои минтақавии қушунҳо, нерӯҳои посдори сулҳ ва мақомоти фармондеҳии онҳо аз вазифаҳои асосии шӯрои вазирони мудофиаи созмон арзёбӣ гардид. Дар мулоқот масъалаҳои ҳамкориҳои давлатҳои аъзо дар самти сиёсӣ, ҳарбӣ техникӣ, муборизаи муштарак бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳонӣ аз қабили терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи нашъаовар, дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ, таъмини амнияти минтақа, вазъи Афғонистони ҳамсоя ва мустаҳкам кардани ҳифзи сарҳади давлатӣ байни Таҷикистону Афғонистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Таъкид гардид ки дар масоили пандемияи COVID-19 мо дидем ки бо паҳншавӣ бо суръати бемориҳои гуногуни сироятӣ дар ҷаҳон ба амнияти мо чӣ таҳдид мекунад. Аз ин рӯ зарур шумурда шуд ки бо дар назар дошти мавқеи ҷонибҳо ҷиҳати таҳияи масъалаи ташкили механизми таъмини амнияти биологии кишварҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ чораҳои мушаххас амалӣ гарданд.